анамин тарсе таъна тарси ҳамин гапи мардум ҳама сахт дар мардуми тоҷик ҷо шудагиай. агар ки шумо дарунан бақувват шавед ин чизҳо шуморо таъсир намекунад. вақте ки шумо дарунан холиед гапи дигарро шуморо таъсир мекунад. гапи одамо ба гӯш накунед, гапи одамо ба вообще диққат натиҳед. шумо фақат фикри худатона корфармидана ёд гиред, баъд коратон пеш мерад. ман страх неудача гуфтам, страх критика гуфтам, страх болезни гуфтам, страх бедности гуфтам, страх потери любви. страх потери любви. тарсе ки ман нағздидама бой метиҳам, тарсе ки ман нағздидам гум шуд, тарсе ки ёки кори нағздидам аз даст метиҳам. потери любви. баъзе бачаҳо ҳамин аст ки ман ҳамин нағздидама гирифтан натоистам, дига ман ба ҳаёт чи майлашаку баробер. тост дилшикаста мешаду ҳаёт даст мекунад. баъзе дига кори нағзмидагиш нашуд, я хотел стать врачом, не получилось, яко майлаш ин чизо. Ман медонам бачаҳо, ман медонам ки бачаҳое ки мегӯянд ман орзу мекардам ки духтур шам, хай мана намондан духтурӣ кардан, хай яко майлаш чи хеле ки шавад насиб мегузарам. ин чӣ гуфтаги гап? ин чӣ гуфтаги гап? ин ягон вай надорад ё ки мана бо ваяш ҳаст. барои ҳама қадар ё ки касбе нағздидаш гирифтиян, ҳамун ҷои кориш холӣ карда, ин фарқ шуда.